салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Зинедин Зидан баъди бекориҳои зиёд билохира ба забон омад ва худро барои ягон лоиҳаи нав пешниҳод намуд. Фаронсавӣ дар мавриди сармураббии кадом як дастае шудан иқдоме надошт. Фақат ӯ мехост ба ҳайси сармураббӣ танҳо дар дастаи Реал ва мунтахаби Фаронса кор кунад. аммо дар ин масъала ба қавле ба ӯ хӯрок нест. Мунтахаби Фаронсаро Дидие Дешам ба қавле монополия кардааст. дар Реал бошад кору борҳои Карло Анчелотти, ба қавли дигар аз рӯи миллион аст. Зидан барои ин вазифаҳоро гирифтан пешниҳодҳои дастаҳои бузург аз қабили Манчестер Юнайтед, Ювентус, ПСЖ ва Баварияро рад карда буд. аммо дар охир аз ин су монда, аз он су ронда шуд. дигар дар ягон ҷо кори мақбули дил нест. аз ин рӯ дар суҳбат бо рӯзноманигорони пойгоҳи хабарии Марка бо зери бинӣ ишора кард ки омодааст бо ягон лоиҳаи нав дар футбол инқилоб ба вуҷуд биёрад. ин гап маънои онро дорад ки Зидан ба кор омода аст ва дастаҳое ки мехостанд ӯро ба даст биёранд, аммо акнун имкон доранд як бори дигар бо муш не, бо ангуш дари ӯро тақ-тақ намоянд. аммо кор ин хел аст ки он дастаҳо дигар соҳиб доранд. аммо Рим бо як гуфте МЮ-ро кам-кам удам мекунад. ПСЖ Луис Энрике ҳам бад нест. як гомота дар Ювентус оташи хомӯшшударо кам-кам пуф карда истодааст ва қоши чапи Анчелотти ҳанӯзам боло аст. дастаҳое ки ба Зидан ниёз доранд, якташ Ипсвич Тауни Премер-лигаи Англия аст, дигараш Паншери ноҳияи Балхӣ. дар ҷоми Фаронса дастаи ПСЖ як бозии хеле мушкил бо тими Ланс дошт. кор то марҳилаи пеналтира ва билохира ПСЖ ғалаба кард. аммо ин ҷо гапи дигарро фаронсавиҳо дар саҳифаҳои варзишии шабакаҳои иҷтимоӣ муҳокима мекунанд. барои чӣ Ланс ПСЖ муқтадиро дар ин бозӣ ба танг овард? мухлисони Ланс мегӯянд ин сиёсати Рафаэл Варан буд ки дар минбари майдон бо мухлисон дастаи Лансро дастгирӣ мекард. ӯ дар рӯи худ гарданбанди хоси дастаи Лансро ба истилоҳ печонда буд то ӯро нашиносанд ва дар ҳар зарбаи собиқ ҳамдастаҳояш аз ҷой бармехесту асабӣ мешуду хурсандӣ мекард. мисле ки будани ӯ дар ин минбар ба бозингарон нерӯи алоҳида медод. хулас, Рафаэл Варан тарбиядидаи дастаи Ланс аст. ӯ решаи худро фаромӯш намекунад ва имрӯз ба тамошои бозии собиқ дастааш омадааст. ҳарчанд рӯи худро пӯшонида буд, аммо саҳифаи расмии дастаи Ланс акси ӯро дарёфту дар саҳифа гузошт. зери он навишт ки решаи худро гум накардааст. мисли Рафаэл Варан дастаи худро дӯст доред. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол шумо метавонед ба телеграм-канале ки ман дар комментария закрапид кардаам даромада ба силкаи гузоштаи ман пахш намоед. дар вақти регистратсия промокоди 1x Фирдавсро истифода баред ва дар аввалин пардохт 8000 сомонӣ кор кунед. ба шаҳр доданаш забон намепечад, аммо як ҳақиқати талх дар хоккеи Канадаро мухлисони ҷаҳон диданд. маълумоти пурра нест, фақат ҳаминро расонаҳо нашр карданд ки дар лигаи хоккеи ҳавасмандони мамлакати Канада Крис Юэни 47-сола дар рафти рақобат бо писараш Тайлер Юэн муноқиша кард ва кор то занозании шадид рафт. ҳатто пеш аз рақобат онҳо ба сифати оилаи намунавӣ як акси хотиравӣ гирифта дар саҳифаҳои иҷтимоӣ гузоштанд, аммо дар рафти рақобат гапҳо гурехт ва писару падар наъузанбиллоҳ пӯсту калла заданд. шӯрбахтона дар хоккей ҳамин гуна қоида аст ки вақте ду нафар бо ҳам занозанӣ мекунанд, то як нафар ба замин наафтад, довар ҳуқуқи халос кардани онҳоро надорад. аз ин фурсат онҳо низ истифода бурданд ва ҳамин қадар як ҷанги дағалро ба миён гузоштанд ки ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавриди муҳокима қарор гирифтааст. ҳатто гуфтанд ки дар минбари мухлисон, ҳамсарон ва модарони ҳардуи бозингарон ин ҷангро тамошо доштанд. акнун онҳо дар хона чӣ гуна рӯи якдигарро нигоҳ мекунанд, намедонам. дар фазои дастаи Манчестер Юнайтед як шӯхии ба мантиқ наздик пайдо шудааст. гурӯҳи мухлисон аз раҳбарият ва сармураббии даста хоҳиш карданд ки дар бозиҳои хонагӣ дигар бозингарон пироҳанҳои сафед напӯшанд. мухлисон ташхис карданд ки дар мавсими имсола Манчестер Юнайтед дар бозиҳои хонагӣ агар бо пираҳани сафед ба майдон барояд, ба шикаст рӯбарӯ мешаванд. ин даста дар давоми мавсим дар бозиҳои хонагӣ 3 маротиба либосҳои сафед доштанд ва дар ҳар се бозӣ бо ҳисоби якхела, яъне фақат 3-0 мағлуб шуданд. аз ин рӯ мухлисон аз даста хоҳиш карданд то дар майдони худӣ дигар ин пироҳани нафриншударо ба бар накунанд. шумо ба ҳамин хел чизҳо бовар доред?
дар доираи бозиҳои даври 17 премер-лигаи Англия дастаҳои Тоттенхэм ва Ливерпул ба ҳам омаданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи бошукии Тоттенхэм Хотспур баргузор гардида бо ҳисоби 3-6 бар фоидаи тими меҳмон яъне Ливерпул анҷом ёфт. ҳамлагари дастаи Ливерпул Муҳаммад Салоҳ дар ин бозӣ ду рекорди навро марбути номи хеш кард. дар ин бора Скуаука хабар додааст. Салоҳ дар таърихи премер-лигаи Англия аввалин футболбозе шуд ки дар 4 мавсими пайдарпай 10 ва бештар аз он гол зада 10 ё бештар асист кардааст. ҳамлагар инчунин аввалин бозингаре шуд ки пеш аз ҷашни соли нав дар чемпионат тавонистааст дар системаи гол ҷамъи пас 13 ҷамъи 10 ба омор бигирад. ҳамчунин Салоҳи 32-сола 252 амали натиҷабахш яъне 172 гол ва 80 асист ба даст оварда аз собиқ ҳамлагари Арсенал Тьерри Анри ки дар премер-лигаи Англия 249 амали натиҷабахш дорад пеш гузашт. ҳоло Салоҳ дар радабандии умумии голзанҳо дар таърихи премер-лига дар ҷои ҳафтум аст ва Алан Ширер бо 328 имтиёз 260 гол ва 68 асист дар ҷои аввал аст. дар мавсими ҷорӣ Муҳаммад Салоҳ дар ҳайати даста дар тамоми мусобиқаҳо 23 бозӣ гузаронида дар онҳо 16 гол ва 13 партофти головар кардааст. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.